салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ҳамин хел як торти зеборо барои модарҷони як подписчикамон тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин торт ба мо лозим аст 8 дона тухм, шакар, сметана, орд, разрехетел, равған ва сахарни пудра ва крем-де-лала, загуститель ва разрехетел. Дар аввал мо сафедиро бо шакар мезанем, сафедиҳои тухмро, пас он зардиҳоро ҳамин хел ҳамроҳ мекунем. вақте ки ҳамроҳ кардем, ҳамаш нағз омӯхта шуд, 2 қошиқ аз сметана ҳамроҳ мекунем. бо лад заданро давом медиҳем. вақте ки сметана бо дигар маҳсулотҳо якҷоя шуд, мо дар ин ҷо равған омехта месозем. ва дар ин ҷо мо аллакай гирифтем 12 қошиқ аз орд ва 10 қошиқашро андохтему боз разрехетел лад задем. ана ҳамин хел хамири мо тайёр шуд. онро мегирем, ана ҳамин хел дар лалаи тафтон ба муддати 8-10 дақиқа мегузорем. ҳар як коржро аз мо 4 та корж буромад. дар ин ҷо креми сметанаро тайёр мекунем. сахарни пудра меандозем, пас он загустителро, ана ҳамин хел ғафс мешавад. дилаларо чун ҳар вақта бо об тайёр мекунем. дар 200 грамм 300 миллилитр об меандозему лад мезанем. ана ҳамин хел тайёр мешавад дилала ҳам. ва коржҳои мо пухт. мо дар 2 намуди лист пухтем. ана ҳамин хел 4 корж. мо мехоҳем дар ин ҷо ҳамашро ба як андоза бибурем. ана ҳамин хел кунҷҳои зиёдатиашро мегирем ва ба молидани крем давом медиҳем. шурӯъ карда давом медиҳем. ана ҳамин хел ҳар якеро крем мемолем. ҳар як қабатро. бе қандоб ана ҳамин хел тоқа кремро мемолем. худаш аллакай коржҳо мулоим. ана ҳамин хел мо ҳамашро кардем ва сметанаро молидем ба ҳама ҷояш. ана ҳамин хел нағз кард. дар ин ҷо мехоҳем бо креми дилала ана ҳамин хел бипӯшонем. хуб, нағзтар гӯям, агар нағз акак боз ранги дилала ки нисбат ба сметана сафед аст, ана ҳамин хел мехоҳем ҳама ҷояш сафед биёяд. ана ҳамин хел пӯшондем ва дар ин ҷо каме аз майдаи нонро ба гирдҳояш молидем ва дар ин ҷо аллакай мо дилаларо ба қисмҳо ҷудо карда ранг красителҳоро андохтему рангҳои гуногунро тайёр кардем ва аз ҳамин хел насадка истифода бурда аз ранги сурхи гулобӣ истифода карда ана ҳамин хел боро додем болояшро ва поёнашро. ҳамин хел тайёр шуд ва дар ин ҷо мехоҳем нависем туҳфа ба модарҷон. дар аввал ана ҳамин хел борик карда менависем. пас он шурӯъ карда ороиш медиҳем. раҳмат дӯстони азиз ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. раҳмат барои дастгириҳоятон. аз сабаби камтар гириф шудам, овозам камтар дигаргун. ҳамин хел тайёр шуд.
тухфа ба модарҷон. ва дар ин ҷо мехоҳем 2 та ҳамин хел гул тайёр кунем. дар поёнаш 2 гул хостем ороиш диҳем. ҳамин хел ороиш додем ва баргҳояшро низ мондем ҳамин хел. ва дар ин ҷо мехоҳем 2 расми дилакро кашем. бо хости табдии худ метавонед ороиш диҳед. ҳатман ки ба ин модарҷон маҳқул мешавад ин тӯҳфаи фарзандаш ки подписчики мо аст. ана ҳамин хел бо посипкаҳо ороиш додем боз. ва дар ин ҷо мехоҳем гулҳо ва дилакҳоро бо посипкаҳо ороиш диҳем боз. каме дигар тағйир ёбанд. дар ин ҷо кӯдакҳо ба ман ёрӣ расонда истодаанд. хубтараш биём халал мерасонанд ба ман, чун ҳар вақта ана ҳамин хел тайёр шуд, зебо тайёр шуд. ва хостем ки дар қуттӣ ана ҳамин хел тайёр кунем. тайёр кардем. хайр дӯстони азиз.